дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. манобеъ: президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 30,000 нафарро афв мекунад. роҳи нави ҳифзи кӯдакон аз коронавирус маълум шуд. 30 сола ва устоди донишгоҳи Хуҷанд аз марги мубина хурду калон хун мегиранд. хотимаи тиллоӣ: мушзани узбек қаҳрамони олимпӣ шуд. марги даҳшатбори 12 узви як хонавода дар Афғонистон, 6 кӯдак ҳам кушта шуд. бо шарҳи ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. тасмим шудааст ки чун рақами 30,000 зиндони озод ва ё ба парвандаашон дахолат шавад, хабар додааст нашрии СССР бо такя ба иттилои дарёфтааш. манбаъ тавзеҳ дод ки аввалиҳо комилан ба озодӣ мебароянду аз парвандаи дуввумиҳо чанд соли кӯтоҳ мегардад. нашри афи ояндаро алмоси арзёбӣ кардааст. ин дар ҳолест ки Шер Муҳаммад Шоҳиён, раиси додгоҳи олии Тоҷикистон, ахиран зимни нишасти матбуотӣ таъсиси гурӯҳи корӣ барои таҳияи қонуни афв бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатиро рад карда буд. ӯ хотиррасон намуд ки пешниҳоди қонуни афв ба парлумон ҳуқуқи танҳо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. раиси додгоҳи олӣ афзуд, дар ин бора ягон санади расмӣ мавриди таҳия қарор надорад. Музаффар Ашӯриён, вазири адлияи Тоҷикистон, низ ахиран аз таҳияи қонуни афв ба муносибати 30-солагии истиқлоли ҷумҳурӣ изҳори бехабарӣ кард. мувофиқи Конститутсияи афв аз ҳуқуқҳои истисноии президенти Тоҷикистон ки ба маҷлиси намояндагон пешниҳод мекунад, агар чунин лоиҳаи қонун ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон омода шавад, хабарҳо нашр мешаванд. ҳоло дар ин бора барои вазорати адлия чизе маълум нест, таъкид кард Ашӯриён зимни нишасти матбуотӣ дар моҳи июли соли равон. бори охир қонуни афв соли 2019 қабул гардид ки ҳудуди 20,000 нафарро фаро гирифт. хуруҷи коронавирус дар байни кӯдакон дар оғози соли таҳсил метавонад бо сурат бахшидани ваксиназании калонсолон пешгирӣ карда шавад. дар ин бора табиби бемориҳои сироятӣ Евгений Тимаков дар мусоҳиба ба ТАСС изҳор дошт. барои кӯдакон роҳи мушаххаси муҳофизат вуҷуд дорад. ин ваксина аст. агар калонсолон эм карда шаванд ва иммунитети оммавӣ ташаккул ёбад, кӯдакон бемор намешаванд. аз ҳама муҳим сироят накардани кӯдак аст, қайд кард мутахассис. ба гуфти Тимаков, дар оғози ҳамагирии вируси корона ҳолатҳои сироятёбии COVID-19 кӯдакон аз ин вабои аср кам буд, аммо ҳоло мутатсияҳои бештари коронавирус ба вуҷуд омаданд ва хавфи зиёд аст. духтур таъкид кард ки эволюция ҳамагуна беморӣ ба сироят кардани шумораи ҳарчи бештари одамон нигаронида шудааст. тибқи омор, ҳатто навзодон назар ба зимистон дар аввали соли 2021 26 маротиба бештар ба COVID-19 гирифтор мешаванд. дар навбати худ коршиносон аз эҳтимоли афзоиши гирифторӣ ба коронавирус дар аввали соли хониш мегӯянд. қаблан пизишки ҳамагиршинос Александр Горелов дар бораи мушкилоти пас аз коронавирус ки дар кӯдакон пайдо мешавад сухан гуфта буд. мутахассис қайд кард ки дар баъзе мавридҳо он ба дил, гурда, мағзи сар ва рӯда таъсир мерасонад. дар шаҳри Хуҷанд як омӯзгори 30 сола ҷон аз даст додааст. марҳум Мубина Неъматова буда муаллимаи кафедраи технологияҳои иттилоотӣ дар иқтисодиёти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров буд. аз марги ин мутахассиси ҷавон корбаре бо номи Хаёмиддин Исмоилов дар саҳифаи фейсбукии худ хабар дода акси духтари нозанинро нашр намудааст. исмоилов навиштааст ки аз марги бармаҳали Мубина хурду бузург дар Хуҷанд хун мегириянд. мегӯянд ки марг гулчин аст. воқеан имрӯз аз боғи ҳаёти мо гулеро барчинд ки ба атроф фақат зебоӣ ва тароват мебахшед, навиштааст ӯ. дар зери навиштаву аксе ки Исмоилов дар сафҳаи худ ҷо додааст, одамони зиёд шарҳ навиштаанду дар ҳаққи омӯзгори ғорамарг дуогӯӣ намуданд. дар шаҳри гузоштаи корбарон навишта шудааст ки Мубина аз коронавируси COVID-19 ҷон бохтааст. ёдовар мешавем ки чанде пеш ҳам як корманди ин донишгоҳ бар асари мубталошавӣ ба бемории коронавирус ҷон бохт. марҳум Марҳабо Юсупова, котиб, ҳуҷҷатникори шӯрои олимони донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров буда дар синни 42 солагӣ тӯъмаи ин вирус гардид. дар рақобати ниҳоии овозиҳои олимпӣ варзишгари узбек Баҳодур Ҷалолов бар рақибаш мушзани амрикои Ричард Торрес пирӯз шуд. хабар медиҳад Спутник Ӯзбекистон. Ҷалолов рақибашро пахш карда ба ӯ шонси пирӯзӣ надод. ҳисоб пас аз 3 давр ба нафи варзишгори узбек 5-0 баробар шуд.
این غلبه به سابقه تیم ملی مرزنی ازبکستان است. بازی‌های المپیک توکیو 2020 برای ازبکستان با 3 نشان طلا و 2 برنج به انجام رسید. ناگفته نماند که تاجیکستان را در المپیاد توکیو 2020 11 ورزشکار نمایندگی کردند. متاسفانه دسته المپیک تاجیکستان از توکیو به مدال برگشت. یادآور می‌شویم که بازی‌های المپیک در توکیو از 23 تا 8 آگوست دایر گردید. 12 عضو خانواده در افغانستان کشته شدند. خبر می‌دهد اوریانو نیوز. از قبل یک پیوندی قربانیان به اطلاع منبع هر 12 عضو خانواده بر اثر منفجر شدن مواد ترکننده خودساخت جان از دست دادند. میان کشته شدگان از جمله 6 کودک قرار داشتند. این حادثه ننگین در ولایت پکتیا در شرق افغانستان اتفاق افتاده است. منابع می‌افزاید روز شنبه یک ماشین حامل یک خانواده در ناحیه سعید کرم بر اثر ترکش مواد خودساخت کشته شدند. همزمان 2 کودک دیگر در این حادثه شدیداً مجروح شدند. تاکنون مسئولیت این ترکش را یگان گروه به عهده نگرفته است. در افغانستان زدوخوردی بین قواهای حکومتی و طالبان چند سال باز دوام دارد. سامیان عزیز، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه‌های دیگر تنسیت و خانه آباد باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان. آگاه باش.